Ина, бародаро, магазини ака, ина магазини Муҳсин, пеши магазини Муҳсин сераи теца. Ина, бародаро, пеши парикмахер ина доставка кардем. Ака, хид ҷои ина Қарған, пеши магазини тец, пеши магазини Муҳсин сера доставка кардем. Одамода чӣ гуфтани, ака? Гуфтанем, ки бием, бихарем. Бена, магазин ака исмон бигирем, рена 571 сякагиям. Ина, бародаро, кадомтон мехарем, магазин мо то соати 11 шава кор мекунад. И бародар соати 11 шав, 11 шав занг зад, омадам, доставкаш кардам. Мақсад, доставкаш бепул, ака. Планшето, планшето пачка, пачкам, бародаро, 570 ба нархи арзон, нархи мешидаги шай, бародаро, арзон намешавад дига. 570 сомон. Кадомтон мехарем, 25 шаҳр, нави вилояти Хатлон доставка бепула. Одамода чӣ гуфтани? Бием, бигирен, нагирен, чӣ хела? Бигирам дига, пачка. Чест нерх магазин ака исмоно. Ина, бародаро, лайкҳоро бизанем, видеои нав нав мекунем. Шумо намия ай Душанбе, ай Кулоб, ай Данғара, ай любой ҷои Тоҷикистон бошӣ, доставка бепула. Бародаро, лайкҳоро бизанем, видеои нав нав мекунем. Шумо намия, ина, бародаро, сераҳай тец ина доставка кардем. Бачаҳои тец, лайкҳоро бизанем, ина.